салому дуруди бепоён ба шумо дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Некатоб. Умедворам ки хуб ҳастед. Ба гуфтаи баъзе олимон 18000 сол пеш Норвегия ин як сарзамини яхпӯш буд, аммо бо гузашти замон ҳаво гармтар шуду, яхҳо ов шуду ва ҳудуди 11000 сол қабл аввалин гурӯҳи одамон аз олмони имрӯза ба ин тараф раҳсипор шуданд ба хотири зиндагӣ кардан. Ва бо гузашти замон ҳаво гармтар шуду, ҷангалҳо қад баланд карданд. Мардум бошад ба кишоварзӣ ва чорводорӣ машғул шуданд. Аммо дар ҳоли имрӯз Норвегия яке аз сарватмандтарин кишварҳо ва пешрафтатарин кишварҳои рӯи дунё ба ҳисоб меравад ва мардумаш яке аз мардумҳои хушбахттарини ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Дар идомаи ин барнома фактҳои аҷоиберо дар бораи Норвегия ба шумо хоҳем гуфт. Барои ҳамин дар канали мо обуна шавед та охир тамошо кунед, зангуларо пахш нед, як лайки дигар ва мо наворо оғоз мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. кишвари Норвегия бо рудхонаҳои бошукӯҳаш яке аз давлатҳои дар қутби шимолии Аврупо ба ҳисоб меравад, ки дорои оби ширин ва ошомиданӣ мебошад. Обҳои рудхонаҳои Норвегия чунон софу зулолу ширину нушомиданӣ ҳастанд, ки ҳатто дар хонаҳои баландошонае ки дар Норвегия ҳаст, мардумаш беҳтар мешуморанд оби дарёҳоро аз оне ки обҳое ки дар хонаашон кашида шудааст ва ба филтрҳои наву замонавӣ эътимод надоранд, ба монанди оне ки яху сангу хуме ки оби Норвегияро тоза мекунад. ҳатто дар бораи обҳои Норвегия афсонаҳои зиёде ҳастанд. Яке аз онҳо ин аст, ки агар шумо ҳама рӯза оби Норвегияро нӯшед, эҳтимол меравад, ки то 100 сол зебо бимонеду ва умр бубинед. ҳамин оби ошомидании софу зулоли Норвегия ба онҳо имконият дод, ки онҳо бренди машҳури ҷаҳонӣ бо номи Восро бисозанд ва оби ширини нӯшиданиро ба тамоми саросари ҷаҳон ба фурӯш гузоранд, ки як бутулкааки майдааки нимлитраи он ба қимати $2 фурӯхта мешавад. гузашта аз ин ба шумо ёдрас мешавем, ки дохили ин буталҳо ба обҳои оддӣ пур мешаванд ва сабаби ки номашон аз Норвегия ҳаст, қимати онҳоро дучанд мекунад. як факти бениҳоят ҷолиби дигареро мо ба шумо мегӯем, ки ба хотири оне ки агар шаҳрвандони Норвегия бихоҳанд ки ягон намуди алкогол харидорӣ кунанд, онҳо маҷбур мешаванд ки ба Финландия ва Шветсия бираванд. мушкили дар он аст, ки агар шумо тасмим бигиред ки аз ин ду кишвар дидан кунед, бояд ҳатман пули калон дошта бошед. хазинаи зиндагӣ кардан дар ин кишвар хеле боло аст. инро мо аз он ҷое мефаҳмем, ки ҳадди аққал даромади камтарини як коргари оддӣ дар Норвегия камаш дар як соат ба $20 мерасад ва кам аст, ки норвежиҳо, яъне шаҳрвандони Норвегия аз камбуди пул дар зиндагиашон нороҳат шуда бошанд ё ин ки шикоят карда бошанд. ба ҳама ин серию пурӣ нигоҳ накарда, сокинонаш аз чӣ бошад, ки дӯст медоранд, ки пули бештареро дар шотҳои худ дар банкҳо нигоҳдорӣ кунанд ва чӣ тавре ки дар боло қайд кардем, онҳо агар ягон чизро дар кишвари худ наёбанд ё ин ки қимат бошад, онҳоро рафта аз давлатҳои ҳамсояи аврупоӣ бо нархи якчанд маротиба арзон харидорӣ мекунанд. ин дар ҳолест, ки онҳо аз камбуди пул шикоят надоранд. масалан, барои хариди маводи озуқаи аввалия ва шаробҳои алкогол ба давлатҳои ҳамсоя сафар мекунанд. рӯзномаи ирландӣ як сирро ифшо карда буд, ки полиси Норвегия замоне ки чизнокҳои ғайриқонуние ки аз ин сарҳад убур мешуд дар ҳаҷми $2 миллион дошта буд. дар Норвегия як фонде вуҷуд дорад, ки барои эҳтиёҷмандон кӯмак мекунад. арзиши ин компания қариб ки ба $1 триллион мерасад. аҳолиаш бошад қариб ки ба 5.5 миллион нафар мерасад. шимоли ин кишвар аз сабабе ки сарди зиёд дорад, барои зиндагӣ чандон ҷои бенез ва дар он ҷо умуман зиндагӣ карда намешавад. гӯем хато намекунем. аз ҳамин сабаб масоҳаташ калон ҳам бошад, аҳолиаш бениҳоят кам аст ва тақрибан тамоми сол дар ин давлат зимистон ҳокимӣ мекунад. барои ҳамин аҳолии ин давлат бештар дар пойтахташ ва дар қисматҳои ҷанубии ин кишвар зиндагӣ мекунанд. яке аз манбаъҳои иқтисоди Норвегия ин нафт мебошад. давлати Норвегия яке аз бештарин даромадҳоро дар Аврупо аз фурӯши нафт ба даст меорад. бисёри давлатҳо ҳастанд, ки аз нафти худ хуб даромади нағз мебинанд, аммо зиндагии аҳолиашон ба мисли Норвегия хуб нест. Норвегия бошад тамоман дигар системаро ба кор мебарад. аз даромаде ки нафти ин давлатро мефурӯшанд ба даст меоранд, онҳоро пурра ба мардум тақсим мекунанд. яъне чӣ гуна онҳоро пурра ба мардум тақсим мекунанд? ба монанди оне ки маошашон бениҳоят баланд аст, налоги кам доранд ва гузашта аз ин дар пешрафту рушди иқтисодиёту иҷтимоиёти ин кишвар масраф карда мешавад. аз ҳамин сабаб бениҳоят онҳо зиндагии дар сатҳи баланд доранд. гузашта аз ин давлатҳое ҳастанд, ки нафт доранд, ба оне нигоҳ накарда боз аз бонкҳои марказӣ, яъне ФРС қарздор ҳастанд. ин давлат на танҳо қарздор нест, балки боз захираҳои пулии зиёде дорад, ки дар рӯзҳои душвор мехоҳад ки истифода барад.
ва ҳоло бошад бо шахси бойтарини давлати Норвегия шинос шавед. Ин мард бо сабаби хариди нафти Эрон ба кишвараш қариб ки састаини худро ба миллиардҳо доллар расонд. Сарвати феълии ин мард беш аз ба 12 миллиард доллар мерасад. ӯ сарвати бештари худро дар вақтҳои ҷанги байни Ироқу Эрон ҳангоме ки нафтро бо суди паст ва бо риски баланд мехариданд ба даст оварда буд. Ин мард ба хотири он ин қадар пулдор шуд ки вақте ки ҷанг буд аз Эрон ҳеҷ кас нафт намехарид. ӯ ҳам киштиҳои худро дар хатар гузошт ва ҳам ҷони худро дар ҳамин замонҳои ҳассос бар зидди қонунҳое ки дар он вақтҳо буд аз Эрон нафтро харидорӣ кард. Он ҳам бошад бо нархи арзон ва дар давлати худ ва монанди шахси пасреди ки гӯем ба забони ҳозира хариду фурӯш мекард ва аз ин роҳ ӯ ба миллиардҳо доллар даст ёфт. Ҷон Фредриксон яке аз нефти магнатҳои дунё ба ҳисоб меравад. Гузашта аз ин ӯ дар ихтиёри худаш 70 киштии нафткаш дорад. аммо ҷолиб аст шумо бидонед ки дар оне нигоҳ накарда ки дар қитъаи Аврупо қарор дорад, Норвегия узви кишвари Аврупо нест. ин ҳам бошад аз сабабҳое ки дар иқтисодиёти Норвегия хатар эҷод мекард дар узвият ба Аврупо, ба сабабе ки агар Норвегия ба узви Аврупо дохил мешуд, қариб ки иқтисодиёти ин кишвар ба ду қисм тақсим мешуд ва баъди ҷонканиҳои зиёди кишварҳои аврупоӣ интихоби Норвегия ба дохил шудан ба узвияти Аврупо ба мардуми ин кишвар вогузор карда шуда буд ва тариқи райпурсии умумии халқӣ онҳо аниқ карданд ки ҳатто мардумаш намехоҳанд ки дар Аврупо узвият дошта бошанд. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир расид. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.